ин субҳ кормандони сароясати маорифи шаҳри душанбе, шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт, омӯзгорони таълимгоҳҳо ва кормандони муассисаҳои томактабии шаҳр зиёда аз 1000 нафар ба ҳашар баромада баҳри сарсабзиву шукуфонии шаҳри душанбе саҳм гузоштанд. ин амалро ширкатдорон бо ҷонибдорӣ аз пешниҳоди раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти мамлакат анҷом доданд. дар ин замина дар ҳудуди боғи сарраёсати маорифи шаҳри душанбе гулҳои мавсимӣ ва ниҳолони ороишӣ шинонида шуданд. ин тадбир ба хотири боз ҳам ободу зебо намудани ҳудуди боғи номбурда роҳандозӣ шудааст. масъулин иттилоъ доданд, ки дар ин рӯз шумораи зиёди арчаи майда, можжевельник, 200 бехсадбарг, самшит ва дигар бутаву дарахтони ороишӣ шинонида шуданд ва ин раванд муттасил идома меёбад. имрӯз дастаҷамъона тамоми кормандони соҳаи маориф омада фаъолият намуда истоданд, то ин ки тавонанд саҳми худро дар рушду пешравии шаҳри азизамон, яъне шаҳри душанбе гузоранд. ва ногуфта намонад, ки ҳар моҳ, яъне дар доираи нақшаҳои омода гардида ва ҳар рӯзи шанбе аз ҷониби муассисаҳои таълимӣ ва бахусус аз ҷониби сароясати маорифи шаҳри душанбе масъалаи ободу зебо ва тозаву озода нигоҳ доштани муассисаҳои таълимӣ ва гирду атрофи он мавриди санҷиш ва назорат қарор мегирад. ва имрӯз ин иқдоми пешгирифтаи муҳтарам раиси шаҳри душанбе аст, ки тамоми кормандони соҳаи маориф дастаҷамъона онро дастгирӣ ва пайгирӣ карда истоданд. бояд гуфт, ки боғи мазкур ҳанӯз соли 2007 ташкил гардида дар масоҳати 3,8 гектар доман паҳн кардааст. дарахтони мевадиҳандаи себу олу, гелосу шафтолу, зардолу ва хурмо аз ҷумлаи он дарахтоне мебошанд, ки дар боғи мазкур парвариш меёбанд ва ҳосил ҳам медиҳанд. иштирокчиёни маъракаи ниҳолшинонӣ иброз доштанд, ки барои ҳар як нафари онҳо шинонидани ниҳолу парвариши дарахтони гуногун, махсусан дар боғи сарраёсати маорифи шаҳри душанбе басо муҳим аст. маврид ба зикр аст, ки ҳосили дарахтони мевадиҳандаи ин боғ асосан ба тамоми мактаб-интернатҳои шаҳри душанбе дастрас карда мешаванд. имрӯз бошад маорифчиён бо як дилгармӣ барои шинонидани ниҳолҳои нави буттаву дарахтони ороишиву сояафкан дар ин боғ ҷамъ омаданд ва нахостанд то чунин кори хайрро ба таъхир гузоранд.